дуруди мо нисори шумо бод ҳамватанони азизу арҷманд. боз ба дидори ҳам расидем дар ин шаби пур аз фараҳ. меҳмоне дорем дар ин барнома ки тавассути иҷроишаш ба дилу дидаҳо як мавқеи хосеро доросту ҳамеша дар ин пайроҳа гомҳои устувор мегузорад. хуҷастаи мирзовалӣ овозхони хушсадо, қавирода, фарҳангдӯз ва инчунин зебо. хуш омадед ба студияи барномаи Набзи наво. мо суҳбатро оғоз мекунем аз таронасароӣ. дар таронасароӣ чӣ аз ҳама нақши марказӣ дорад ва дар ин радиф мукаммалӣ як таронаро дар чӣ мебинед ҳамчун як ҳунарманди муваффақ? дар таронасароӣ ба фикри ман аввало бояд истеъдоди баланд, садои қавӣ ва дар худи тарона ин асос матни пурмазмун ва оҳанги беҳтарин бо ҳамкории оҳангсозони беҳтарин ин дар ҷои аввал меистад ба фикри ман. яъне ки барои мукаммалӣ як тарона ҳамкорӣ мекунед ба ҳамкорӣ бо шоирони беҳтарин, бо оҳангсозон. шумо чунон ки медонед ман сарояндаи жанри опера ҳастам. барои ҳамин сараввал ман қадами худро дар санъат ба ҳайси арияҳои ҷаҳонӣ шурӯъ кардам. зиёд буд, бо забони итолиёвӣ зиёд буд, бо русӣ буд, бо тоҷикӣ буд. баъдан каме шурӯъ кардам ҳам бо эстрада бисароям, ҳам халқӣ бисароям. ай моҳи оламсӯзи ман, азизам ҷон ҷон, аз мо гуноҳ чӣ дидаӣ? ранҷидаӣ азизам ҷон ҷон, аз мо гуноҳ чӣ дидаӣ? ташаккур. яке садои форам дораду дар офаридани оҳанг душворӣ мекашад. дигаре эҷодкори хуб ҳасту ҳангоми иҷрои тарона рӯи саҳнаи ҳунар, яъне ки саҳмаш бештар нест. хуҷаста дар ин самт аз кадом ҷиҳат мушкилӣ мекашад? хуб, мушкилӣ намекашам, вале якум саволатон ба ман наздиктар аст, чунон ки ман хубтар иҷро мекунам. вале то ҳол кӯшиш кардам айни ҳол якчанд оҳангро худам эҷод кунам, вале барои ман бозам кор кардан лозим аст. барои ман иҷроиш осонтар аст. барои ман фақат иҷро. солҳои наздик ба фикри ман бо оҳангсозӣ ҳам низ ташаккур, беҳтарин. кӯшиш мекунам. агар гӯем яъне ки соле ки сипарӣ шуд, яъне соли 2019 ба шумо комёбии бештар овард, хато намекунем. бале? бале. хуб, дар ин сол чанд тарона иҷро кардед? дар соли 2019 зиёд буд. шурӯъаш аз кадом тарона буд? бо суруди як суруди қадима ки ном дошт мастонаи ман, ҷонам ту бия. хуб, охирон оҳангамон ин як бадеҳа бо Мадина ки ном дошт аз мо. дуруст, шумо хубтар медонед. хуб, тафовут дар чӣ аст, яъне ки шурӯъ аз аввал то бо охир? ҳар хел аст, барое ки ман ҳам дар жанри эстрадӣ дар ҳамон сол хондам, халқӣ низ хондам, вале шурӯъ ва анҷом бо халқӣ анҷом шуд. дар байн ҳам опера буд, ҳам эстрада буд. яъне ки ҳам халқӣ месароед, ҳам опера? бале, кӯшиш мекунам. мехоҳед ки дар ҳама жанрҳо пайваста суруд замзама кунед? хуб, мехоҳам. хуб, дар шашмақом чӣ? то ҳол нахондам, насароидам, вале рафтан лозим аст ки ман пеш ягон устод рафта ягон оҳангаки классикиро гирифта. ташаккур. хуб, чӣ хеле ки мо медонем шумо таронаҳои зиёде эҷод кардед дар жанрҳои мухталиф. ба хотири омӯхтан, побарҷо шудан, яъне ки як шахсӣ мукаммал шудан дар ин пайроҳа чӣ корҳоеро хотима мебахшед? ман фикр мекунам ки ҳар як ҳунарманд бояд зиёд кор кунад, эҷод кунад. ҳама вақт дар пай ҷустуҷӯи оҳангҳои нав бошад, дар пайи ҳамкорӣ бо шоирон бошад. ман фикр мекунам инсон ҳунарманд бояд умуман ҳеҷ гоҳ пайваста дар эҷод бошад. бале, пайваста дар эҷод бошад, умуман кору фаъолиятро манъ накунад. хуб, чун имшаб бинандаҳои азиз, хулас мухлисони шумо пайваста бехоҳанд ки аз шумо таронае шунида бошанд, бехоҳем боз як таронаи дигаре иҷро кунед. хуб,
як 4 мисра аз як рубои ҳамун суруде ки шумо гуфтед халқӣ месароям. ма садқаи он қомати болову базеб дасташ паси пушту рӯ ба ҷони бинишеб дар ҳасрати як бӯсази рухсораи ман отак язад ай дар таҳки сояи бед. хуҷастабону имрӯз ба рушди мусиқии миллӣ ҳамчун як ҳунарманд чӣ гуфта метавонед? рушди мусиқии миллӣ бале хуб аст. ҳунармандон кӯшиш мекунанд, оҳангҳои хуб эҷод мекунанд. пеш ҳам хуб буд. ҳозир боз зиёд наслҳои ҷавон, бисёр ҳунармандони ҷавон пеш ба рӯи саҳна омаданд ки зиёд садоҳои хуб нест мо мебинем айни ҳол дар оинаи нилгон. барои ҳамин боиси хушҳолӣ аст ки санъати тоҷик авҷ гирифта истодааст. ҷавонон кор мекунанд дар фазои озоди ватанамон. ташаккур. илҳоми эҷодкор, маҳорати олӣ, гӯш додан ба таронаҳои ҳунармандони барҷаста яъне зиндаёд. доир ба ин омилҳои гуфташуда чӣ метавонед гуфт? лозим аст. ман худам ҳама вақт гӯш мекунам. ман зиёд аз чунки шумо медонед аз бойгонӣ низ ман якчанд оҳангҳоро гирифта сароидаам. гӯш кардани он оҳангҳо лозим аст, вале бозам ман фикр мекунам ки худ эҷод кунӣ бо оҳангсозон оҳангҳои тару тоза ба гӯши мардум бирасонӣ, инаш бо дар мавриди илҳоми эҷодкор чӣ? илҳом? бале. илҳоми эҷодкор ман фикр мекунам ман худам барои ман ин як фазои озод аст ки ман бояд озод бошам, ман бояд як фазои озод дошта бошам ки эҷод кунам, бисароям. чӣ хеле ки мо медонем аз сарчашмаҳо яъне ки шумо боз дар пайи як эҷоди таронаи нав ҳастед, дуруст? айни ҳол бале бале бале. рӯзи 14 феврал пахш мешавад. хуб метавонед айни ҳол як чанд мисраашро замзама кунед? бале метавонам. ин оҳанги ишқӣ аст. хуб. набошӣ ту дигар ҳамҷодаи ман, рафиқу ҳамдаму дилдодаи ман, расидим рӯз рӯзи дил буридан, бубин ишқи ба хок афтодаи ман. набошӣ ту дигар ҳамҷодаи ман, рафиқу ҳамдаму дилдодаи ман, расидим рӯз рӯзи дил буридан, бубин ишқи ба хок афтодаи ман. чӣ хеле ки худи шумо медонед дар барнома як бахш аст зери унвони ҳозир ҷавоб шумо яъне ки иштирок кардагӣ ҳастед, аз рафти бахш воқиф ҳастед ва шумо ҳар чӣ кӯшиш кунед ки ба ҳар як саволи пешниҳодшуда посух гардонед. омода бошед, шурӯъ мекунем ба саволи нахустин. хуб, чанд таронаҳои ҳунармандони зиндаёдро бозхонӣ кардед? аниқ гуфта наметавонам, шояд 5 то бошад. 5 то. аз ки? аз тухта иброҳимова. хуб. аз дона баҳром. саволи дигар, чаро таронаҳои дарднок бештар замзама мекунед? барое ки ман фикр мекунам ҳунарманд беишқ ва бе яъне аз ҳама ҳунармандон ба чашм мерасанд, аммо аз шумо зиёдтар. шояд дарди ман зиёдтар бошад, намедонам. бархе аз ҳампешагонатон мегӯянд ки хуҷаста табиатан зебосту мӯй ва рӯи худро кам ороиш медиҳад ва чанде дигар бошад мегӯянд ҳамарӯза 1 соат вақти худро ба ороиши мӯй ва оро додани рӯй мебахшад. ҳақиқат инро аз худи шумо мефаҳмед? хоб ман умуман кам истифода мебарам. мӯям умуман ранг табиатӣ аст. хоб аз ягон чизи пластикӣ истифода набурдам, чунон ки айни ҳол мебинед ба сабти телевизиони шумо омадам ва аз ороиш умуман гӯем истифода набурдам. ташаккур. яъне ки ҳамаш табиӣ. хоб ба ғайр аз нохун.
سوال دیگر چی میتواند هر لحظه خجسته را به الهام بیارد؟ عشق. باز عشق. تا جایی میدونم شما از عهده نوهای ورزش یعنی که به مانند دویدن، شناوری، والیبال، گمبال، بوکس خوب میبرید. خب مگر شغل دیگر شما ورزش است؟ شما عین حال از تالار ورزشی به استودیو برنامه ما تشریف آوردید. بله. خب من خواستم سال 2020 کمی باشد خب با مشق مشغول شدم. خب بیشتر کدام نوع ورزش خوب از عهده‌اش میبرید؟ دویدن، وزن برداشتن. بوکس چی؟ بگن که شناوری خجسته خوب از عهده‌اش میبرد. خب من زیاد بحر میروم ولی سفر میکنم. این رو آموختگی نوزکش که خودتون یک مثلا پیوسته مشق ورزی میکنید. خب همین خودشم خیلی زود یاد گرفتم. تشکر. اگه که ذوق باشه شوق باشه مثلا انسان میتونه که از بله با سه زبان غیر سرود خونده میتونه. خب بله. خب شروع میکنیم. با زبان روسی؟ باشد. خب Я жизнь отдам за тебя. Я раненой птицей летела разбиться, но ты расставил все сам. И мне не ответил, меня не заметил. Я жизнь отдам за тебя. Я раненой птицей летела разбиться, но ты расставил все сам. И мне не ответил, меня не заметил. خب خب زبانی دیگر؟ خب با زبانی انگلیسی. Time to say goodbye. Poésie che non ho mai. Non resistono più. It's time to say goodbye. по узбеки میتونم خودم. Kuydradı, suydradı sanam ginam. Qosh qora, ko'z qora, qalam ginam. خب باشد. این حال ما شما را میسنجیم یک چند مصرع با زبان انگلیسی پیشنهاد میکنیم میبینیم که شما از عهده‌اش میبرید یا نه. خب مصرع اول برای بلوز اسکای به طور سرود زمزمه کنید. به طور سرود؟ بله. Bright blue sky. Sun upon high. Sun upon high. خجسته. اینه که کدام امید در اندک فرصت به هنرمند کامیابی می‌آورد؟ با اندیشه من مهر به اندازه نسبت صنعت پیوسته از پای ایجادیات بودن این از همه اساس است برای تشکر. مقدس نبیه شایسته مولاجانова از کدام از این آوازخوان‌های ابازنده یک ترانه اجرا کرده میتونید؟ از مقدس نبیه. خب شروع میکنیم مرحبا. شب ندیدم تو را ستاره‌ای من شعله‌ور در هوا ستاره‌ای من در حساب ستاره‌های فضا در حساب ستاره‌های فضا به تو کردم خطا ستاره‌ی من به تو کردم خطا ستاره‌ی من. تشکر. در فیلم نقش لیلی موسیقی را به شما پیشنهاد کنم بازی کردم میتوانید؟ خب شاید. شاید. در اون فیلم نقش بازی کردگید؟ نه. در نقش است؟ میخواستم در یگان فیلم تاریخی نقش بندم ولی با کینوفیلم ها با در یک چند فیلم ها سرود سراییدم ساوندترک. سوال آخران من بعد ایجاد خود را چگونه ادامه دادن میخواهید؟
میخواستم در یک چند ژانر دیگری که من نسرویدم در ژانر فلک شش مقام کوشش کنم بسرایم یک چند آهنگ و سهم خود را زیادتر در فرهنگ و صنعت ملت عزیزم بگذارم. تشکر. و خجستبان رو میخوایم یک ترانه دیگر اجرا کنید، بعدا با شما خیر خوش میکنیم. خب صد برگ سفیدی سحری در پس در موندی تو با من، موندی با من و برفتی ای گل پرور. صد برگ سفیدی سحری را چی کنم ای یار تو در کار، ای یار تو در کار، تو در کار با من. بهترین. با شما بسیار سپاس برای شرکت در برنامه. بار دیگر خوش آمدید. تشکر زیاد. بیننده های عزیز و ارجمند، به شما خاطر رسان میکنیم که در مهمانی برنامه ما حضور داشتند بانوی پرهنر خجسته میرزاولی. این بود برنامه فرهنگی و فراغتی نبض نوا. برنامه های دیگر تلویزیون شهرنواز باشند ادامه دارند. خیر تا دیدارهای بعدی.